дар кадом дин, дар кадом ҷамъият, дар кадом тамаддун, дар кадом маданият мард вазифадор аст ки ба ҳамсараш тӯҳфаи арӯсӣ ҳадия кунад ва ҳамсараш ҳақ дорад ки бо он ҳар коре ки мехоҳад бикунад ва мард ҳаққи гирифтан ва ё ҳаққи пурсидани онро надорад ва новобаста аз ҳеҷ чиз ин вазифаи ҳатмии мард аст. ва агар зан вафот кунад ва мард онро надода бошад, пас мард вазифадор аст ки онро ба ворисони зан бидиҳад, яъне ба падар, модар, бародарон ва ё апаҳу хоҳаронаш. дар куҷо аст чунин ҳуқуқ? ғайр аз он ки дар ислом. дар куҷо мард вазифадор аст ки кор кунад ва хонаводаашро таъмин кунад? зан бошад не, вале агар ӯ бихоҳад, ин барояш манъ нест, бо иҷозати шавҳараш. агар ӯ кор кунад, пас пулҳои коркардааш аз худаш аст ва ӯ маҷбур нест ки онҳоро бидиҳад. дар кадом дин вақте мард аз зан ҷудо мешавад, дар давоми 3 давраи ҳайз, мард вазифадор аст ки занро бо манзил ва хӯрокаворӣ таъмин намояд. мард бояд ки фарзандонро таъмин намояд, на ин ки зан, ҳатто агар фарзандон бо ҳамроҳии модар бошанд. кадом дин аз ин бора мегӯяд? ғайр аз ислом. дар кадом дин гуфта шудааст ки агар душмани ту, ки бо ту мубориза мебарад, ба ту тир мекушояд, лек омада ба ту мегӯяд хоҳиш мекунам ба ман дар хонаат ҷой бидеҳ, аз артиш мебарояд ва ба сӯи ту меояд, баъди оне ки ӯ бисёре аз рафиқон ва бародарону хоҳарони исломии туро ба қатл расонид ва омада аз ту паноҳгоҳ талаб мекунад. кадом дин туро вазифадор мекунад ки ба ӯ паноҳгоҳ бидиҳӣ? ин дар Қуръон омадааст. агар кадом як номусалмоне бо ту меҷангад ва боз омада аз ту паноҳгоҳ металабад, ту вазифадор ҳастӣ ки ба ӯ паноҳгоҳ бидиҳӣ. кадом дин чунин мегӯяд? ва вақте ки онҳо ба макони худ бармегарданд, чӣ гунае ки қаблан душман буданд, боз ҳамон гуна душман мешаванд. ҳамон гуна душман. кадом дин чунин мегӯяд? кадом тамаддун ё ҷамъият моро неъмат медиҳад, баракат медиҳад ҳангоми таваллуд шудани духтар? масалан, вақте дар бисёре аз фарҳанги арабҳо ё дар дигар ҷамъиятҳо, ҳатто дар рӯзҳои мо, вақте дар хонавода духтар таваллуд мешавад, ҳама хомӯш мешаванд. дар давлати Лубнони мо мегӯянд, агар дар хона ҳама хомӯш бошанд, пас духтар таваллуд шудааст. вақте писар таваллуд шавад, ҳама хурсандӣ мекунанд. кадом дин неъмат медиҳад ва гуфта шудааст, ҳар падаре ки соҳиби 3 духтар бошад, ки онҳоро дар тақводорӣ ба воя расонида бошад, пас ҳар оина онҳо барояш ҳамчун ҳимоя аз оташ хоҳанд шуд. ҳатто як духтар. ва ин ҷо гап сари писар намеравад. на ин ки писар, балки духтар. ва танҳо духтар.